паомбар сл л ла всаам кистанд ва моро чӣ омӯзонданд он касе ҳастанд ки ҳзор чрад сол пеш аз ҳуқуқи тамоми инсоният ҳимоят мекарданд мардон занон ҷавонон ва нотавононро ҳифз карданд ҳуқуқи ҳайвонот ва гиёҳонро ҳифз карданд ва ба аҳамият додани замин ташвиқ намуданд паомбар с ал л всам ба хушахлоқӣ амр мекарданд ва алоқаи хешовандон ва ҳамсоягонро танзим карданд علاقه همزیستی مسلمانان به غیر مسلمانان را تأسیس دادند و علاقه خانوادگی را به تنظیم آورده حقوق بزرگ پدر و مادر را به فرزندانشان تنظیم کردند. پیامبر صلی الله علیه و به عدالتی را من کردند و خواستار عدالت و محبت همبستگی و همکاری برای خیر شدند. паомбар сали л всаам хостдори кӯмак ба ниёзмандон ва аёдати беморон ва муҳаббат ва насияти ҳама мардум шуданд мусалмононро аз муомилаи бад манъ карданд ба монанди дузди қаллобӣ куштор ва беадолатӣ паомбар сли ал л вслам зиндагии бад ва одатҳои бади моро ба хубӣ табдил доданд ба мусулмонон таълим доданд ки дуздӣ накунанд و مسلمانان تعلیم دادند که دروغ نگویند و مسلمانان تعلیم دادند که عرق ننوشند و مسلمانان تعلیم دادند که زنا نکنند و مسلمانان تعلیم دادند که فریب یا قلابی نکنند و مسلمانان تعلیم دادند که به شخص بیگناه جنگ نکنند مسلمانان را تعلیم دادند که همسایه را خواه مسلمان باشد و یا کافر اذیت نکنند ба муслмонон таълим доданд ки падару модарашонро эҳтиром кунанд агарчи дар дини ӯ набошанд ва ҳам ба онҳо хидмат кунанд мусулмононро омӯзонданд ки бо кӯдакон занон нотавоною пирон некӣ кунанд ба мусалмонон таълим доданд ки инсон ва ҳайвонотро азоб надиҳанд ва атрофи муҳити зистро вайрон накунанд муслмононро таълим доданд ки онҳо то рӯзи охирини умрашон бо раҳм бошанд ва дӯстдоштани ҳамсар ва ғамхорӣ ва ҳамдардӣ нисбат ба фарзандро ба худ дошта бошанд ба мусалмонон омӯзонанд ки муносибат бо фарзанд пас аз синни балоғат ҳеҷ гоҳ қатъ намегардад ҳар мусалмон мҳаммад с вмро бештар از هر مخلوقات دوست می دارد موسا و ایسا علیه مسلم به آمدن پیامبر صلی الله علیه وسلم بشارت داده بودند. هر یک مسلمان موسا و ایسا علیه السلام را دوست می دارد و اعتقاد دارد که آنها از بهترین پیامبران هستند محمد صلی الله علیه وسلم را به عرب و غیر عرب فرستاده شد در دین پیامبر صلی الله علیه وسلم میان عرب و غیر عرب هیچ توافت نیست магар бо парҳезгорӣ ва худотарсӣ муҳаммад с всм расули аллоҳ ҳастанд оё медонед ки чаро ҳама муслмонон мҳаммад с всмро дӯст медоранд оё медонед ки паомбар с всм дар назди мусалмонон чӣ қадр доранд